Корвони иборат аз 28 мошини пурбор бо кӯмаки моддии сокинони ҳамсояшаҳри Конибодом ба аҳолӣ дар муноқишаҳои сарҳадӣ зарардида вориди Исфара гардид. Конибодомиҳо дар пайгирӣ аз анъанаҳои неки ҳамсоядорӣ ба сокинони ҷамоатҳои деҳоти Чоркӯҳ ва Ворух, ки аз низои мусаллаҳона зарар диданд, ҷиҳати бартараф намудани оқибатҳои ҳодисаи санаи 29 апрел рух дода, дасти мадад дароз намуданд. Намояндагони ҳамсояшаҳр таҳти сарварии роҳбари дастгоҳи раиси шаҳр Акмал Ализода аз номи раиси шаҳри Конибодом Абдусалом Тухтасунзода омодагии хешро ҷиҳати саҳмгузорӣ дар бартарафсозии оқибатҳои муноқишаҳои марзӣ иброз дошта, таъкид намуданд, ки онҳо ҳамеша дар канори ҳамватанони хеш ҳастанд. Ҳамзамон бо иқдоми ҷомеаҳои меҳнатии шаҳри Конибодом барои оилаҳои осебдидаи деҳҳои Сомониён ва Хоҷаи Аълои ҷамоати деҳоти Чоркӯҳ масолеҳи сохтмон, аз ҷумла зиёда аз 5000 дона гишт, 4 тонна семент, 2200 дона сементблок, сару либос, пойафзол, қолину рахти хоб, дигар маводи рӯзгор, ашёи хониш ва маводи хӯрока дастрас карда шуд. Бо супориши дастуру супоришҳои президенти муҳтараму Эмомалӣ Раҳмон, раиси вилоятамон Раҷаббой Аҳмадзода ва раиси шаҳрамон ҳамин рӯз тасмим гирифтем, ки ба халқи азияткашидаи ҳамсоя шаҳри Исфара, бахусус ба деҳҳои Хоҷаи Аълою Чоркӯҳ омада, ёриҳои моддии худро расонем: маводҳои сохтмон, маводҳои пӯшока, хӯрока ва ашёи рӯзғор. Наздик 30 адад мошинаҳои боркаш имрӯз ба ин ҷо раҳсипор шуда, ҳама омада ҳозир аз шарту шароите, ки дар ин ҷо боқӣ гузошта рафтиянд ҳамсоягон, аз ҳамин ҳозир шинос шудем ва хеле андӯҳ ҳам хӯрда истодем. Албатта, ин халқи осоишта ба ин кору ба ин хел муомилаю ба ин хел муносибат ҳеҷ лоиқам нест. Хай, задед, пеш кардед, ин хонаҳоро сӯзонда, одамҳоро бесарпаноҳ монондан, ин худаш чӣ? Ин ба ҳеҷ ягон муомилаи ҳамсоягӣ дурустам намегирад. Мо медонем, ки ҳамсояи мо нотинҷ бошад, мо ҳам нотинҷ. Барои ҳамин имрӯз омадем, ки ақаллан каме бошадан дасти ёрӣ бо супориши роҳбарияти ҳукумату вилояту шаҳрамон ақаллан каме бошадан дасти ёрӣ дароз куниму ҳамин халқ танҳо будаги худашро ҳис накунад. Зимни тақсимоти кӯмаки воридгардида, ки бо иштироки роҳбарияти шаҳр сурат гирифт, сокинони деҳҳои Хоҷаи Аъло ва Сомониён бо баробари изҳори сипос ба Пешвои миллат ва мардуми Конибодом барои дастгирӣ ва пуштибониву ғамхории саривақтӣ таъкид доштанд, ки рӯҳафтодаву ноумед нестанд ва бовар доранд, ки бо дастгириҳои Пешвои миллат ва ҳамватанони соҳибдил соҳиби сарпаноҳ мегарданд. Бояд тазаккур дод, ки бо дастури Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар муддати як моҳ тамоми манзилҳои истиқоматии харобгардида ва осебрасида пурра бунёду барқарор гардида, бо маводи зарурии рӯзгор таъмин карда мешаванд. Айни замон бошад, дар шаҳри Исфара ситоди корӣ ҷиҳати барқарорсозии хонаҳои истиқоматии минтақаҳои нарзимарзӣ шабонарӯз фаъол буда, дар ин самт чораҳои зарурӣ амалӣ шуда истодаанд. Мавриди зикр аст, ки дар муноқишаҳои марзии санаҳои 29-30 апрел дар минтақаҳои нарзи сарҳадии Исфара 17 манзили истиқоматӣ ба пуррагӣ хароб гардида, 38 ҳавлии дигар қисман зарар дидааст.